Салому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз аз нарху навои маҳсулоти сохтмонӣ шуморо огоҳ мекунем, аз он ҷумла шифр, тахта ва дигар маҳсулотҳое, ки барои сохтмон лозиманд. Хотиррасон мекунем, бародарони гиромӣ, ки канали мо аз як мавзӯъ иборат нест. Мавзӯъҳое, ки ба манфиати шумо бошад, мо наворҳоро мегузорем. Шумо низ агар ягон эълон, ягон чиз, хонаи фурӯшӣ, таҷои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман метавонед дар ватсапи мо нависед. Бародароне, ки нав канали моро мебинанд, ҳатман дар канал обуна шавед, дар наворҳо лайк гузоред ва зангулаи каналро пахш кунед. 18 50 ка нарх чанда бу? 110 сомон. Димовка 18. Димовка 18. Димовкаи 18. 18. 65 сомон. 65 сомон. Дарозишон ҳамун 6 метр, яъне 6 метр. Оз як дақиқа. Инаи 15 50 ка? 85 сомон. Инаи 12 50 ка. 12 50 ка, 68 сомон. 68 сомон. Оз як дақиқа. Димовкаи 20. Инам инаҷа тоза кавдрам якон бега дулат аст. Чандай? Димовкаи 20. Чандай сомош? Нархаш? 5 сомон. 75 сомон. 15 50 ка. Димовкаи 15. Фаҳмо. Фаҳмад. Даҳаки 50 ка. Даҳаки 50 ка. 50 ка. 65 сомон. 65 сомон. Рекаи пачифр 6 сомона. Река пачифр 6 сомона. 6 сомон. 50 каи 20. 50 каи 20. 120 сомон. Чанд? 120 сомон. 120 сомон. Рекаи паталошни. Рекаи паталошни чанд? Пачка бигирада 20 сомон. 70 дирам. Салом алейкум. Донаш чанда? Донаш метраш 2,70. 2,70. 50 ка река пачифр 55. 55. 5 сомон. 55 5 сомон. Ина чӣ кадомай? 45 сомон. Моҳири 500. Моҳири 545. 40 сом ёқут. Амия мамой 45 сом. Хуаксин дорем. Ёқут 40 сом. О, ёқут 40 сом. Инаи 45 дорем. Хуаксини сибиё. Хуаксин 46. 46 сом. Хуаксин. Шифри Душанбе. Ам нархе ки Душанбе ай чанд сомон ай? 48 сом. 48 сомон. Фаҳмо, 48 сомон. Ай шифри Душанбе. Ишфри Ҳисор ай. 45 сомон, а? 45 сомон. И баргиш чи? Ҳамиам 45 сомон. Яна вой. Инай буш. 100 сомон. Чанд литраниё? Як тона. Як тона. Як тона ай ба фикрам. 1500 1550. Ина бародар, на кат 1500, иш 1250. 1250 сомон будааст. Ранго аз 500 та 500. Не, чакдонаи калон чанди ай? Чакдони калон 150 сомон. Чакдони калон 150 сомон. Ёш чи? Майда 120 сомон. 120 сомон. 120. Сия шланг сомон 50 дирам. 3 сомон 50 дирам метраш. Иш 4 сомон 50 дирам. 4 сомон 50 дирам. 5 сомон и 6 сомон 50. 6 сомон, 6 сомон. Инаро 2 сомон 80 дирам. Ина 3 сомон 50 дирам. Чи? Не, 3 сомон 50 дирам. 2 сомон 50 дирам. 2 сомон 50. Ин размерш чӣ хеле? Чанде? И 15 ҳай. И 20 ҳай. И 40 ҳай, у 30 ҳай, у 50. Фаҳмо. Метр 85 сомон. 185 сомон 4 метр, а? Хел чи мақсад размераш? 18, ҳа? 5 сомон, инаи 19, 120 сомон, 25 сомон. 5 сомон, 9 сомонӣ барои стивои нави шурка пишурка. 25 30, а? 25 30. Барои